салом алайкум. Магазини мошинои дарзузӣ, фурӯши ҳама намуд мошино, адрес бозори Корбон, телефон 884 12 28 28. Рафтем видеоро тамошо мекунем, то охир бибинем, лайк монем. салом алайкум, подписчикои мошинаи подписчикои CGMC Тиҷих. Инҷа тасмим гирифтем дар бораи CGMC хатти рост маълумот батем. Ина мошинаи CGMC ина столош ҳама қоидави комплект 2 сол гарантия дорад. Нархеш 4000 сомонӣ. Функсияи нав дорад, оборотеш то 5000 аст. Гиронш мекунем мошинара, як бор мекунем. Мошинаи хаттои рост ина диспозитсияи мошина, обороти мошина то 5000 баланд мешавад ки ягон мошина дар ҳамин душанбе нестае хеле бе тариф бе ҳеҷ чиз. Ягон намуди мошина то 5000 оборот надорад. Баъд функсияи нав дорад, парковка дорад. Вақти парковка мемонӣ, мисол дузанда берун мебарад ё ягон ҷо рафт, мошина кор намекунад. Мошина гирон истодагӣ кор намекунад. Ин функсияра ягон намуд мошина надорад. Дар замини CGMC Шандон. Хоҳай парковка мегирӣ, кор мекунад. Бози ҳамин латаи ҳамин чизе ки духтесай, чихолаи ламчиай, яъне чихолаи планшетай ғавз ранги кардон дорад. Сахтай ҳамира духтесай. Мошина хеле лавкаш баланд меравад. Баланд материалои ғавзам низ медузад. Инҷа размерои кука баланду паст мекунем. Мисол размери 5 4 3 2 1 амира то 1 то 5 размери кукша. Ин маталка ҷои ришта пуркунишай. Инҷа мемониш. Инҷа положени спичка дорад, баландкина, пасткина дорад. Мошина оригиналай. Моделеш яъне заводаш дар Хитой қарор дорад. Дасти якум ай бори якум худ монда меям. Арзонтар ҳам мешавад. Ина мошинаи CGMC. Номеро дар бораи экран 884 12 28 28. Занг занед, бо гап мезанед.